Салом алейкум, акай Мирали, ама состин. Тракофтесам, короче. Гавнез раҳмат. Ман аз дидори шумо шодам, акай Мирали, гавнез раҳмат. Гавнез саломат бошед. Салом алейкум бародаро, созен хубе назен насениотон соза дар комментарио ҳаматон айсонден. Ами якам дар блогерои Самарқанд хча самарқандӣ мегирад, дар блогерои тоҷик хча тоҷик ана акуғаном мега я бор амрав ташриф кунед ин ама пурсидамош чиқадр гав зака. Салом алейкум ба халқи Тоҷикистон. Аз номи алҳамдулиллоҳ тоҷик аз Тоҷикистон шаҳри Қуронтепа. Короче, бо як аз ган айсонда ки кадом мактаба тамом карди? Дар мактаби на. Як аз ган айсонда ки гимнастика мекарда. Гимнастика, салто, балтозанӣ.